салом, дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Имрӯзанги монтажи видеоамро қати духтаракам Зиннура мекунем. Ҳозир дар назди ман аст. Ман духтаракама ҳозир хобон содам, дӯстони азиз. И якҷоя видеома ҳозир монтаж мекунам. Видеои мо аз навори аз Тошкент оғоз меёбад. дӯстон, инҷо як навор гирифтагӣ будам баҳри шумо, лекин монтаж кардан вақт наёфтагӣ будам. Мана ҳозир сар мекунем. Ин навор дар Тошкент гирифта шудааст, дӯстон. Ана чӣ хеле ки гуфта будам, акнун мо оғоз мекунем видеои худамонро гирифтана, дӯстон, қати духтаракам ана ҳозир бошад. Бо шумо мо мехостем камтар суҳбат кунем. Дар давоми видео шумо ҳам оиди ана ҳамин шаҳри зебои Узбекистон Тошкент маълумот мегиред ва боз ман нақл мекунам ки дар куҷо истодам, куҷоҳо рафтам. дӯстон, мо шаҳри Тошкент ҳамроҳи оламамон рафта будам. ана мо дар анамин меҳмонхонаи ҳаят қарор доштем. беҳад зебо, тоза, сатҳи хизматрасонияш дараҷаи олӣ буд, дӯстон. ба мо махсус шуд. Ин пеш аз таваллудшавии духтаракам Зиннура буд ва ман вақте ки дар ҳамон ҷо будам орзу кардам, баъдан як нақша кашидам ки баъд аз таваллуди духтарчаам мо саломат бош, мо насиб бошад боз меоем ҳамин ҷо. Ҳозир бошад плани мо дар раванд аст, дӯстон. Насиб бошад боз меравем, ҳамроҳи духтарчаам боз навор мекунам. Ин бор анами куҷое ки ман ҳозир ба шумо нишон дода истодам, ин бор қати духтарчаам мегириму ба шумо нишон медиҳем. ана ман мехостам қати шумо суҳбат кунам, дӯстон. Мехостам донам ки дар давоми 3-4 моҳе ки ман набудам, шумо чӣ фикр доштед, барои чӣ видеоҳои Фирӯза влог нест гуфта фикр мекардед ё ки не. Чӣ хеле ки дар видеои гузаштаам гуфтагӣ будам, давраи ҳомиладориам буд, ман кам видео мекардам. Чӣ хеле ки гуфтам, фақат пухту пазо мекардам, лекин бисёр подписчикона медонистанд ки ман ҳомиладор ҳастам. Барои ҳамин вақте ки аллакай вазбинтар шудам, дигар вақт не ҳам чӣ хел гӯям, қуввати одам нарасид ки анамин видеогираму монтаж кунам. дӯстони азиз, чӣ хеле ки ҳозир мебинед, ман ҳамон ҷое ки истода будем нишон дода истодаам ба шумо. беҳад тоза буд, ба ман маъқул шуд. Ман анами хел ҷойҳои тоза, чӣ хеле ки рӯзҳо мегӯянд шикарна, дӯст медорам, дӯстон. хел зиндагӣ ки тоза, хушрӯ аст, беҳад сахт наст мебинам. бисёр одамон кор мекунанд, пул ҷамъ мекунанд. Ин дуруст аст, пул ҷамъ мекунанд барои ояндаи худ, барои зиндагии худ. лекин барои ман пеш аз ҳама вақте ки кор мекунам, ман бояд зебо зиндагӣ кунам, дӯстон. он маблағҳое ки мегирам, маблағҳои ойликҳо ва ғайраҳо, ин ҳамаш бар якум дараҷа ман барои зиндагии зебои худам сарф мекунам. ва баъдан мисол сару либоси тоза, зебо фақат пӯшидан мехоҳам, хушрӯ гаштан мехоҳам, хӯрдан мехоҳам, дӯстон. ва баъдан барои ҷамъкунӣ мегузорам. агар ҳамин чизҳои ман дар дараҷаи олӣ набошад, ман намехоҳам ки пуламро ҷамъ кунам, дӯстон. хайр, ҳама одамҳо ҳар хел ҳастанд. баъд, дӯстони азиз, ҳозир мо ҳама ҳамин темаҳоя гап мезанем, кадомаш ки дуруст ояд. ва баъд мо вай рафтем. ана инҷо музей буд. музей рафтем, баъд парки аквариумаш рафтем. беҳад насб буд. ҷойҳои тамошо бисёр дорад, дӯстон. аммо наздиктар дар центраш будем, Тошкента. барои ҳамин бисёр ҷойҳои тамошояш наздик буд ба назди гостинисаи мо.
баъд боз дӯстони азиз, чӣ саволҳое доред дар комментария нависед, ҷавоб медиҳам. Як нафар коляскаи маро пурсид, дӯстон мо дута коляска дорем ҳозир барои Зинураҷон. Якташ ҳамон дар видеои пешинам омадагӣ буд, пурсидан нархаша. Вай бо яктаи дигар летни дорем, коляскаи летни дорем. Вайаш беҳаднат барои зимистон, рӯзҳои боруниба. Бо яктаи дигар дорем, ҳоли ман дар навори оянда нишон медиҳам. Вайаш дар тобистон бисёр нарх дӯстон кӯдакоба. Ҳозир кӯдакчаи ман акнун сарашро бардоштана сар кардааст. Зинураҷони мо чунки 2 моҳ аст, ҳоли мо ҳаракат мекунем ки ҳамин кӯдак тезтар развиватся кунад, яъне тезтар калон шавад, ривоҷ ёбад. Барои ин бояд ҳар як падару модар диққати махсус диҳад кӯдакба. Ман вақте ки ҳомиладор будам дӯстон, ман бештар сураҳои аз Қуръон гӯш мекардам, бо одамони босавод бештар суҳбат мекардам, ҳам кор мекардам дӯстон. То 7 моҳагиам ман кор кардаги ҳастам. 7 моҳагӣ ба бояд декрет байроянд, ман кор кардам дӯстон. 7 моҳам кор кардам барои он ки активни будам. Ман худам ҳам активни, фарзандам низ ба ман монанд аст, ҳозир беҳад активни аст. Аллакай суҳбат мекунем дӯстон, забони якдигариамонро мефаҳмем. Ва баъди 7 моҳро ҳам кор карда, баъд аз 8-9 декрет, ҳозир дар хона дар декрет ҳастам. баъд боз дӯстони азиз, таъриф нашавад, боз 99 номи Аллоҳро низ дар вақти ҳомиладориам аз ёд кардаги ҳастам. Худо ба шукр. Фақат ана ҳамин сураҳо, номҳоро хонда ҷунима хонда дуо мекардам ки фарзанди ман бо имон, пок виҷдон, бо савод, бо маънӣ, бо ақл шуда таваллуд шавад, калон шавад ва ҳамин хел ҳам шудааст дӯстон. Беҳад хурсанд ҳастам. Кӯдакчакати ҳар рӯз дар хона бозӣ карда мешинем. Хайр дӯстон, боз камтар тамошо кунед, боз гап мезанем. Зинураи мо ҳозир
стоп колики мехӯрад. Кӯдакон чӣ хеле ки медонед то 6 моҳагиашон колики газики доранд. Худо ва шукр хай мо ҳозир нағз справиться кардем. ин аз модар ҳам вобаста аст. Барои ки ман шир медиҳам, мегӯянд ки амин ҳама чӣ хӯрдан мумкин барои барои амин занҳо. вай хункати шир аз хун вай мешавад, вырабатывать мекунад, мебарорад, вай аз хӯрдани ту вобаста надорад. Мегӯям, лекин ин гап дуруст нест ба фикри ман, дӯстон, чунки чизе ки мо мехӯрем аз ҳавай чӣ мешавад, ку шир мешавад. Кӯдакон бошад, амон вай пишеварительная системаи кӯдакон ҳоли ҳамин чизое ки мо мехӯрем тайёр нест. анҷамо бавамик баъд чӣ душудай анабад дӯстони азиз, ишкамчошон барои ҳамин дард мекунад, колики мешавад, газики мешавад. барои ҳамин модар пеш аз ҳама бояд чизои полез мехӯрад, фоидаовар, на ин ки ҳама меваҳои зада ҳа гуфта хӯрад, тарбуз, харбуза. ино барои кӯдакҳо зарар дорад дӯстон. шикам рав мекунад кӯдакҳоя, ё ин ки ман ҳозир дӯстон фақат ҳамин полезни диетически ам неям, полезни продуктиҳо бисёртар мехӯрам ва молочные чизо ҳама чӣ мехӯрам дӯстон. худо ба шукр зиннураи мо аз молочные чизо ягон хел вай надорад. чӣ мегӯям, камбудиам нею чӣ мегӯям, ишкамаш вай дард намекунад аз молочные, чунки ман аз рӯзи таваллуд шудагиаш фақат мехӯрдам дӯстон, молочные чизо фақат мехӯрдам. барои ҳамин ҳозир ба фикри ман кӯдак одат кардаги аст ҳамин чиз ягон хел вай намекунад. аз меваҳо бошад банан фақат мехӯрам дӯстон ва баъдан себ. ҳозир мо себ ба гузаштем, якта ҳар рӯз мехӯрам. шикамсери мумкин не, бо ҳам кӯдак ба зарар дорад. баъд мо ҳаракат мекунем ки шиками кӯдак сахт нашавад дӯстон. барои ин ман ҳар рӯз бояд бисёртар бояд ҳар як модар об бисёр нӯшад. ҳамин вай шир аз об вай мешавад, пайдо мешавад дӯстон. барои ҳамин агар шумо ҳам ба аҳамият додагӣ бошед, модарон бештар вақти шир диҳӣ ташна мемонад занак. ҳар як зан ҳамин ташна мемонад вақти шир диҳӣ, барои он ки бисёр қувваташ, ҳамин хурдагӣ, энергия, ҳама чизаш ҳамин кӯдак ба мерад. баъд мо ташна мемонем, бегониё шуд бисёртар, уже ҳамин бегонӣ шуд, монда мешавем, почаҳоямон дард мекунад. ин ҳамаш аз он сабабе ки мо ба кӯдак шир медиҳем дӯстон. хай аз они ман ҳам хай кам мешавад. ман ҳаракат мекунам ки активный бошам дӯстон. бисёртар ҷумъам чӣ кунам ки ҳамин чизоя хушрӯ переодолеть кунам, аз сар гузаронам. пас после родовые депрессия манба набуд дӯстон, худо ба шукр, барои ин ки ман беҳад хурсанд будам. боз модарам, хоҳарам дар наздам фақат ёрдам медиҳанд, шавҳарам дӯстони азиз. барои ҳамин ман после родовые депрессия ба набудам. ҳамаш худо ба шукр аз они ман нағз гузашт. боз ҳозир ҳаракат карда истодам ки ҳаракат карда истодам ки ҳамин чизои продуктҳои полезни зиёдтар хӯрам. баъд вақте ки кӯдакамам калонтар шуд, баъд сар мекунам ваёи меваҳои зиёдтар ба хӯрдани меваҳои тарба сар мекунам. оиди корам бисёр кас пурсиданд ки ман кай кор ба мебароям. дар бораи ин чиз ман фикр кардагӣ нестам ҳоли дӯстон. насиб бошад аз соли оянда, лекин ҳаминам ман тахмин мекунам, барои он ки мебинам агар фарзанди ман сахт шудагӣ бошад, фарзанди ман тонад истода бе ман, мебароям корба. агар ки натонад дӯстон, ман ҳеҷ вақт фарзанди худам бо партофта кор баромада наметонам. чунки зиннураи мо смес тамоман намехӯрад дӯстон, фақат шири модар мехӯрад. ман ҳамаи смесҳои харидем, нутрила харидем, нан харидем, боз дигар смесҳоям харидем. ҳамаш дар хона нав па нав истодааст, навори дигар ба нишон метиҳам дӯстон. фақат тайёр мекунем, бутилочкаш ба метиҳем, намехӯрад вообще дӯстон, намехӯрад. мо барои ҳамин ҳозир фақат шири модар бе шири модарам наметонад истода, як соатам кӯча баромада наметунам дӯстон. аз он сабабе ки
аз он сабабе ки дӯстон Зиннура фақат шир мехӯрад. Баъд мо шира соатакӣ наметиҳам. Ман дӯстон мегӯям ки ҳар 2 соат 2 соате ман ҳамин мебинам ки кӯтак ҳамин хоҳиши шир хӯрдан дорад, ман додам мегирам барои он ки ман фикр мекунам ки кӯдакон бештар ҳозиран ҳамин витамину вай ба чӣ доранд ниёз доранд. Чанд ки модар чият ҳамин чизоша кӯдак тезтар ҳамка калон мешавад. боз дӯстон Зиннураи ман беҳад оба нағз мебинад. Вақте ки обозӣ мекунонем тамоман гиря намекунад дӯстон. Оба нағз мебинад, кӯча баромадана нағз мебинад. Ана не чӣ хис додад. Баъд болаша пишем дари вай маҳкамаи кондитсионер хона маҳкам. Баъд оба нағз мебинад. Хай худо ба шукр дӯстон. Беҳад хурсандам ки кӯдаки ҳам хел чӣ мегӯянд кӯдаки доно таваллуд кардаги ҳастам. Сад бор шукр. Баъд ҳамин чизҳое мехостам дӯстон шумо кати мисол падилитса кунам, гап занам. Ҳозир бо наворои нав бисёр мешавад духтарчам кати дӯстон. Просто ҳозир пазу ҳама чи ҳамхел аралаш дорам, бояд монтаж кунам видеома ва баъд мемонем ютуб ба насиб бошад. Духтарчаи ман ҳоли насиб калон шудан гирад, ютуби модарашро пеш мебарад насиб. ютуб ба мебарад. ҳозир беҳар фарзандам хурд аст, ман намехоҳам дар интернет нишон диҳам дӯстон. Калонтар шавад насиб. Худоаш дӯстони азиз мебарояд, гап мезанад аз ҷои модараш, пеш мебарад видеоям ютуба. Ана мехоҳем гапо дӯстон то хай влогҳои дигар. Ҳамин влоги ман буд. Ман ин влога ман намондагӣ будам ютуба. Марҳамат тамошо кунед. Дар комментариҳо нависед оиҷи ман чизе ки ман гап задам дар бораи фарзандони худатон нависед дӯстон. Чӣ халин буд вақте ки таваллуд шуд, то 6 моҳагиаш колики дошт, ишкамаш тоб медод ё сахт мешуд, чӣ мехӯрд, ҳамаша нависед дӯстон. боз дар тамос мешавем, гап мезанем. Видеои нави маро интизор бошед.